пешрафти бо суръати технологияҳои рақамӣ ва тавсеяи имкониятҳои зеҳни сунъӣ дар ҷаҳони муосир тақозо менамояд, ки ин дастовардҳо дар ҳама соҳаҳо самаранок истифода гардида ба манбаи иловагии рушди иқтисодӣ ва содироти хизматрасонӣ табдил дода шаванд. Истифодаи зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои ҳаёта муҳими хоҷагии халқ дар кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон аллакай собит намудааст, ки ин раванд, яъне истифодаи технологияҳои рақамӣ манфиати бештар дорад. Гузориш дар ин бора. солҳои охир роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба гузариш ба иқтисоди рақамӣ ва истифодаи зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои мухталиф таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда, ин равандро заминаи рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар меҳисобад. вобаста ба ин аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола барномаҳои махсус пешниҳод ва қабул карда мешаванд. бояд гуфт, ки Тоҷикистон дар ҷодаи гузариш ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ҷиҳати таъмин намудани шаффофияти муносибатҳои иқтисодиву молиявӣ қадамҳои устувор гузошта истодааст. ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт, солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардидааст. ҳамчунин баҳри омода намудани мутахассисони самти иқтисоди рақамӣ, зеҳни сунъӣ ва инноватсия, бо супориши президенти кишвар соли 2025 дар заминаи донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионии шаҳри Кӯлоб донишгоҳи инноватсия ва технологияҳои рақамии Тоҷикистон таъсис дода шуд. барои ба таври васеъ ва бемамоният истифода намудани технологияҳои рақамӣ, зеҳни сунъӣ ва гузариш ба низоми ғайринақдӣ интернети баландсуръат лозим аст. дар паёми навбатии солонаашон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хадамоти алоқаро вазифадор карданд, ки ҷиҳати амалисозии иқдомҳои созанда дар доираи солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, инчунин дар асоси ҳадафу вазифаҳои стратегии кишвар лоиҳаи стратегияи рушди соҳаи алоқаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намоянд. қабул ва амалӣ гардидани стратегияи мазкур барои рушди соҳаи сайёҳӣ дар кишвар заминаи устувор мегузорад. Тоҷикистон, ки қисми зиёдашро кӯҳсор ташкил медиҳад, ҳамчун кишвари дорои имкониятҳои сайёҳӣ дар ҷаҳон шинохта шудааст. солҳои охир сайёҳони зиёде баҳри истироҳат ва боздид аз маконҳои таърихиву мавзеъҳои табиӣ ба кишвари мо ворид мегарданд. таъмини интернети баландсуръат ва истифодаи технологияҳои рақамӣ ҳамзамон мутобиқ намудани хизматрасониҳо ба кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон сайёҳони зиёдеро ҷалб менамояд.